салом духтаро созаи назаин саломати хубай нигоҳ кунед бори новинка омадаям қохушру аҷоибаги материалшон ангуркай чоем қохушруе ки бори гуанҷу нархшон 100 сомонӣ ина каседа дар корай бинависен даро доставкатон кунанд ё ки биёен хитон бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатор ина 9 қатор биёен духтаро анами намуд жимпирчои фасона пайдо мекунен материалашон ҳеч намеша ина мактабдам пушанд меша қишруча ина цветоша бинен охи духтаро иқа цветакои фасон ина каседа дар корай ҳам укароч нишастай ҳам ина дарозтарш ҳастай ҳама намудуш ҳаст бори нав 100 сомон беҳтарин варианто ҳами қахушруан ира пушаймон намешавен духтаро ҳатман биёен ина моделакора бинен бори новинка ай размерои подросткови сар карда то размерои калона то духтаракои калона размер ҳаст ина моделакора диден чиқа моделакои фасон моделои хушру чанд намуд шай бовар кунем ка намудаш бисёрае ки ина диден материалашон ҳечи намешавад 100 сомон беҳтарин нархаш ку тамоман нархи беҳтаринай успед кунен биёен ай пеш бинен духтаро омада наметонед бинависен доставкатон кунанд ина цветоша диден чӣ хушручай чӣ тавре гуфтам духтаро ҳам размерои подростковида ҳастай ҳам духтаракои калонда размеро ҳастай модел ҳамаш нест духтаро моделоро ҳамаша нишон дода наметонем барои бисёри бадай шумо биёен ай пеш тамошо кунен маҳқултон меша боварӣ дорам ки 100% ами чизо шумода маҳқул меша хушрӯи баданохи ина нигоҳ кунем пачка пачка омадагиай бори новинка качора бинен духтаро бори гуанҷу новинка материалшон кашмира я кашмир ҳам хушрӯи материалаш 150 сомон ай бори гуанҷу ай подросткови сар карда то духтаракои калона размер ҳастай хушручанира бинен охи духтаро ҳеч намеша материалош ина расветкош расветка бисёр омадагиай хоҳе нависен бо суратошам мепартоянд марамат биёен бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатор иҷода боини хеле курткаҳои фасон дорана курткачаҳои хушру курткачаҳои фасон курткаҳотон ай чанд сомай то чанд сомай 150 сомон ҳама намуд курткае ки ҷа мебинен 150 сомон курткаам бисёр дора нигоҳ кунен қа бисёр ай курткаҳошон аз ҳисобе ки ҷошон майдатарай ҳамаша мондагӣ нестан борошон беҳтарин ҳам сифат аз ҷиҳати сифат ҳам аз ҷиҳати нарх духтаро нархошон арзонай биёен и двойкара бинен охи фасончая ина барои духтаракотон мегирен барои хитон мегирен ина размерош ҳастай материал ҳечи намешава ина бори нав бо духтарако бори новинкаи фасон нигоҳ кунен ино свитрои хеле туникаги дароз да беҳад хушру бори гуанҷу материалшон даям гап нестай ҳам қа фасончаян 100 сомон кадом меша ки мегирен духтаро ина 100 сомон қа фасонай материалш ҳечи намешава каседа дар корай беҳад расветка бисёр дора бинависен бо суратоша мепартоянд интихоб кунед ина расветкаоша бинен чиқа расветкаҳои фасон дора 100 сомон дар розакан 100 сомон диден цветои хушрӯи иҷадам бо ҳастай 100 сомонӣ баъд ини хеле доранд вадаласкои 50 сомон ина ино 50 сомонӣ ино калтаянд бори гуанҷу ай ҳамаш сифати хуб доранд ҳатман омада ай пеш тамошо кунен бозори Корвон иҷа тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатор ҳатман омада ай пеш тамошо кунен духтаро маҳқултон мешава тамошобинони азиз аз аксия қафон намонен дар ёдтон боша ман эълон карда будам ки касоне ки анами кардиганои туркира 130 сомонда харидорӣ мекунанд нигоҳ кунен чӣ хушруванд нархшонам беҳтаринай шумо соҳиби купон мешавен охири ҳамин моҳ ҷанбасти бозиай купон бепул шумода меафта ҳам кардигани туркӣ мехарен 130 сомонда ҳам купон мегирен охири моҳ да ҷанбасти бозиай дар ин бозӣ 150 туҳфа мондагиянд техника мисол холодильник кондитсионер чизе ки дар корайтона 150 туҳфа шояд ки соҳиби яке аз анами туҳфаҳо гарден ҳатман нависеншона нигоҳ кунен ино ҳамаш турецкия ҳамин қа модел бисёра иҷада 4 ранга лекам 4 ранг беҳад моделҳои фасони хушрӯ доранд мана турецкиам барои хитон мехарен ҳам гуфти гапо ки имкон пайдо мекунен духтаро ки соҳиби ягон туҳфаи арзишманд гарден бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатора иҷада омада тонен биёен пушен бинен омада натонед нависен доставкатон кунанд